Салом алейкум бародаро, бо шумо боз канали Таҷик ТВ. Имрӯз боз шумо боз ду сайти беҳтарин, боз сайтҳои ту ҳар сайте ки видео мекунем, барои шумо ду сайт тақдим мекунем. Кадоме ки хоҳиш ба коркунӣ дорад, ссылка дар таги видео мешавад. Агар видео маъқул бошад, то тамошо кунед, бародаро. Маъқул шуда бошад, лайк бизанед, дар канал подписаться кунед. Ҳар рӯз видеоҳои беҳтарине ки ҳар рӯз бо шумо ду сайт ба шумо тақдим мекунем, намонед. Дар ин сайт 54 рӯз шудагие, ҳамагӣ 10 367 одам, 2408 одам выплачен, 1395 рубл 99 копеек размер выплачи, размер выплата 1381 рубл 11 копеек. Дар сайт ҳастанд. Шумо регистрация мешавад. Агар регистрация накарда бошед, ман ба кабинет метро войти. Ина ман ба чӣ дуромадам, бародаро? Моя профиль, покупка шахт, вход в час аймагат. Дмгиш, бародаро, 10 000 золота, панҷоҳ 100 000, 250 000 золота. Вақте ки шумо регистрация мекунед, инҷа ба шумо як чиро медиҳад, якум шахтаро медиҳад. Собрать все, собрать кардем. 100 рубли мо як золото аст. Ҳамин хел бача меояд. Баъд инҷа настройка, настройка, текст, парол, новый парол, ям дилхоҳтона мекунем. Бонус система ҳастанд, ежедневно, каждый 24 аз 24 соата аз 50 то 250 золото, каждый час ай 10 то 45 золото, каждый 10 минут 5 то 25 золото медоданд. Пулҳои валер як бор меҷиқем. Получить бонус ба мо 29 монет дод. Як бор дига меҷиқем, қафо ё дуюмгиша мегирем. Ба мо чанд қадр дод? 27-та дод. Ки сеюмгиша як бор дига меҷиқем. Дараҷа 10 минут 59 ҳамақа соат пас ба мо мешавад. Ҳамин 171 золота дорем. Буҷа моя реферал аст, бародарон. Моя реферал молави ҳамахел копировать мекунем ва социальный сеть ҳо мепартоем. Баъд ягон чиза реш мемонем, баъд хеле одам меояд, реферал ҷамъ мекунем. Баъд аз друзья 10 фоизе ки кор мекунем, ба шумо 10% аз реферал кор мекунем. Ба шумо боз сайте ки дуюм сайте ки шумо нишон медиҳем, яй, бародарон, криптокарт, криптокарт кроит 4,5% в час яр айреал, айреал 20% за день. Бемада маъқула намеш намедам, доступ намеда за просто за приглашение 24 час ҳардушам соз будай. 1000 рубл кор моне 1400 рубл гардонда метавонад бародаро. Инам беҳтарин сайтаи мои депозит виво пополнить партнёрский медураем. Реклама материал. Сумма депозит партнёр ягон сум чӣ накарда, ягон партнёр кар надорум. Авторефер приглашение нол. Копировать мекунед ва тамом. Бо шумо имрӯз боз канали Таҷик ТВ буд. Ба шумо ду сайти беҳтарине ки хушрӯ пуркор кардиса ҳозир дар ҳозир. Худо хоҳад ба инам инвеститсия медорам, баъд чӣ хел пуркор карданаша нишон метам. Ссылка дар таги видеое ки агар кадоме хоҳиш пуркор кунед дорад. Видео махуш шуда лайк, дар канал подписаться кунед. Ҳам хел видеое ки ҳар видео ду сайтро ба шумо нишон медиҳем. Тамом, бо шумо канали Таҷик ТВ буд. То видеои оянда бародаро. Бародаро, ин шумо дар Разлетон сайта нишон дода будам. Ҳамин сайт қати хеле хушрӯ кор кардистай бародаро. Дидесте баланси мада 16 рубл 16 рубл 16 доллару 56 сент астай. Вақте шумо вайтера мечиқем мебароем, ина бародаро шумо дар подарок каждый за регистрацию 10 доллар гуфтеге. Вақте ки шумо регистрация мекунед ба шумо 10 доллар 10 доллар бонус медиҳад. Ма ягон чи инвеститсия надороварда, ина бовар накунед. История пополнить меҷиқам. Ина ман ягон бор пополнить накардам. История пополнить Perfect Money и 10 доллар ҳамон худаш бонус додага ҳамин. Тамом бародаро. История вклад. История вклади ман ҳозир до 46 доллар рафтага. Қариб 46 доллар дар як моҳ 100 доллар зиёд карда мегардонад. 39 доллар уже инвеститсия дуровардам. Инҷа 10 доллар дод, инҷа 36 доллари шош қати комиссия памиссияш қати 36 доллар ро нашид. Анака ҳозир 39 10 долларе ки ман инвеститсияро дуровардам 14 11 2018 дуроварда гирдам. Як моҳда ин 14 12 моҳагӣ 2018 дидесте 12 7 35 секунда дуроварда гирдам. 36 доллара мада 12 доллару 96 сент уже кор кардага. Қати комиссияш қати озимада 16 доллару 56 сент шид уже. Дидесте корша хушрӯ кор кардиса. Е ссылкаше ки оне дар телеграм каналам мекушоем, дар он мепартоем. Дар он ҷо чиша нишон медиҳем ки ваям видео мекунем дар пейрка шло пула бароварданаш вақти баровардан ба шумо ҳам нишон медиҳам. Боз бародаро, ин сайте ки ба шумо нишон додам 50 доллар бонус метия бародаро. 50 доллар бонус метия. Дар баланси ман дидесед 59 сент астай уже кор кардеса. Вложить ваш вкладки. Ҳар рӯз бояд мезада ваш вкладкиро меҷиқе, баъд иҷа мебурад для дополнительный 50 попробуйте меҷиқе як бор. Як бор ҳар рӯз бояд амира як бор шумо чиқидан дар кунед. Бонуси ҳолиду бонуси дигара нагирифтам. Вақте шумо видео мекунед дар бораи ҳамин, ссылкаша мегирем, мепартоем, попробуйте меҷақе ва соҳиби 30 доллар мешавед. Инам ё бояд, бародарон, ссылкаи ёрам дар таги видео мешавад. Бидроя, хушрӯ кор кардесай. То видеои оянда, бародарон, дар канал подписаться кунед. Хайр.